давраи ҳалкунанда барои орзумандони таҳсил дар донишкадаву донишгоҳҳои Тоҷикистон сар шуд. баръакси соли гузашта шумораи довталабон имсол афзоиш ёфта, бештар аз 100 000 нафар худро дар маркази миллии тестӣ номнавис карданд. як сабаби чунин афзоишро дар ин ҷо ба камтар шудани орзумандони таҳсил дар хориҷа, махсусан Русия мебинанд. хуб шуд ки имсол бештари довталабои мо таваҷҷӯҳ карданд ба донишгоҳҳои олии кишвари худамон, яъне ҳамасола ҳар сол бисёриҳо месупориданд ба кишварҳои хориҷа. ин сол бештари довталабое ки ба хориҷа мерафтанд, камтар фоизашон камтару ва ба маркази миллии тестӣ ҳуҷҷат супориданд ва имрӯз дар имтиҳонҳои мо иштирок карда истоданд. маркази миллии тестӣ ҳанӯз сабабу омилҳои афзоиши шумораи довталабони хониш дар мактабҳои олию миёнаи махсуси Тоҷикистонро таҳлил накардааст. аммо ба тахмини бархе аз коршиносон, яке аз сабабҳо метавонад бад шудани баъзи тоҷикон дар Русия пас аз воқеаи Крокус бошад. нигоҳи аввал ба омор нишон медиҳад, ки талабгорони таҳсил дар Русия камтар шудаанд. ҳар як падару модар мехоҳад, ки фарзандаш биҷо ки хондан равад, амнияташ бошад. ба воситаи маркази тестӣ ба мактабҳои олӣ расида умуман солҳои пешам ҳама хел буд, хел бисёр хоҳишмандон набуд. лекин имсол ба ин шароитҳо рӯзе нест, ки ахбори умум хабар накард дар бораи муҳоҷиро, ин таъсир мерасонад. пештар хабар расида буд, ки Федератсияи Русия саҳмияи таҳсилро барои довталабони тоҷик зиёд кардааст. ҷойҳои ройгон барои соли таҳсили 2023-2024 барои шаҳрвандони ҷумҳурӣ ба 1000 адад расид. бар асоси омори расмӣ дар муассисаҳои олии таълимии Русия беш аз 35 000 донишҷӯ ва аспирантҳои тоҷик таҳсил доранд. волидони бархе аз довталабоне ки имрӯз имтиҳон месупориданд мегӯянд, дар шароити феълӣ таҳсили фарзандашон дар дохили кишвар беҳтар аст. ҳозир мисол фарзанди худам мебинӣ, ки мисол ягон чиз нест, ҳама чӣ ба қонуну қоидааш ҳама тарафа хуб рафтааст. ҳозиреҷа нағз рафсуда. соли гузашта беш аз 96 000 нафар довталаб дар маркази миллии тестӣ сабти ном шуда буд. бо вуҷуди ин, солҳои ахир нақшаи қабули донишҷӯён ба муассисаҳои таълимии Тоҷикистон иҷро намешавад. таваҷҷӯҳ ба маконҳои як замон серхаридор ҳам кам шудааст. намояндагони баъзе аз созмонҳои иҷтимоӣ ин равандро ба қабул ва иҷрои қонуни нави хидмати ҳарбӣ рабт медиҳанд.